Охирин хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳон дар барномаи Ахбори Озодӣ. Салом, бинандагони азиз. Имрӯз 17 март ин мавзӯъҳоро матраҳ хоҳем кард. Бӯи ҳоҷатхона ба ҷои суманаки наврӯзӣ ва ё шикояти даҳум маскунони баландошёнаҳои нав дар Душанбе. 31та подъезд дар як канализа хуш кардаги домбардоро кардиянд. Сарфи назар аз маҳви маводи ғизоии пастсифат дар Тоҷикистон, ҳамону чунин маҳсулот ба бозорҳои кишвар роҳ меёбанд. Гӯште ки мисол бесифат ошкор мешавад, мо ба ташхисгоҳ бурда, дар он ҷо комиссия мақсад безарар мегардонанд. Фирӯза Амирӣ аз дасти Толибон тарки ватан кард, вале пушаймон нест. Ӯ дар Амрико ҳам оромиш ёфт ва ҳам ҷои кор. گپ واضح است، مثل خانمای دیگه که فعلا در خانه شیشتن، خانه نشین شدن، مثل اونا هم من همچنان در خانه می شیشتم. Дар ин шабу рӯзе ки мардуми Тоҷикистон ба таҷлили ҷашни Наврӯз омодагӣ мегиранд, гурӯҳе аз маскунони чанд бинои навсохту баландошёна дар Душанбе аз набуди оддитарин шароит барои зиндагӣ шикоят доранд. Онҳо мегӯянд, ширкатҳои сохтмонӣ биноҳоро нотамом мондаву сокинонро бо мушкилашон танҳо гузоштанд. Ҳоло тақрибан 10 бинои баландошёна дар маҳаллаи Навбаҳор дар канораҳои пойтахт оби ошомиданӣ надоранд. Даҳҳо нафари дигар маҷбуранд дар ҳуҷраҳое зиндагӣ кунанд, ки ҳавзи пур аз обро мемонад ва ин об аз ҳуҷатхонаи ошёнаҳои боло рехтааст. Сарвинози Рӯҳулло ва Нигораи Фазлиддин дар ин бора гузориш доранд. Ин даҳлез яке аз биноҳои баландошёнаи Тоҷикистон ҳавзи пуробро мемонад. Ин об аз ошёнаҳои боло ба таҳхона рехта, зиндагии сокинони ошёнаҳои поёниро мушкил кардааст. Ин ҳуҷраҳо дар ҳуҷҷатгузорӣ ҳамчун анборхона сабт шудаанд, вале соҳибони ширкати сохтмонӣ онро барои зиндагӣ ба сокинон фурӯхтаанд. Сокинони ошёнаҳои поён маҷбуранд бо насос ё дастгоҳи обкаш манзилҳои худро аз оби ифлос пок кунанд. Ҳамзамон оби ошомидании онҳоро аз нуқтаи асосӣ қатъ кардаанд. Тай подвал даштагим, хай хона када доданмон. Ҳамира бо бираванд сарпарош харидем, сум додаем, ягон чиз дига чӣ накардаем. Хай сарпарош баранд дома соз када, хушрӯ соз кунад. Оби туалет. Ай хона биромадестай. Ай хона биром кӯдако, духтарако намефаҳманд, меян оби тоза гуфта мехӯранд. Ин биноро ширкати сохтмонии Рустамиён бунёд кардааст. То замони таҳияи гузориш натавонистем раҳбари онро пайдо кунем. Даҳҳо бинои навсохти баландошёна дар маҳаллаи Навбаҳор дар канораҳои Душанбе танҳо аз як низоми обу корез истифода мекунанд. Сарбории зиёд боиси аз кор мондани дастгоҳе шудааст, ки оби ҳоҷатхонаи ин биноҳоро ба нуқтаи асосӣ мепартояд. Сокинони ошёнаҳои поён маҷбуранд обро қатъ кунанд, ки дар пайи ин даҳҳо баландошёнаи дигар беоб мондаанд. Чиқири кандагӣ дар ҳами даруни ҳами оба ҳуй мекунанд. Ҳами ки зурш меяд, дига ҳами ҷа ҳуиш мета. Ай сай 13 этажа мея, айс мея, инами қадар одам мемра нафас мекашад. Сокинон мегӯянд, касе арзашонро намешунавад. Соҳибони чанде аз ширкатҳо, ки биноро нотамом ба сокинон супурдаанд, ҳозир нестанд мушкили онҳоро ҳал кунанд. Мушкили обу корез ягона нест. Сокинони ин биноҳо оддитарин шароит барои зиндагиро надоранд. Як мушоҳидаи хабарнигорони Радиои Озодӣ нишон дод, ки ноқилҳои барқ бо баландтарин шиддат дар ҷои дастрас барои кӯдакон насб шудаанд. Бинои 13 ошёна аслан лифт надорад. Сокинон вобаста ба имкон манзилҳояшонро таъмир карда зиндагӣ доранд. Кафилоро мебиёрам, ода метия, мегӯянд, ки худтон часпоне. Мардум бечора хона харидагия ба фикрум. Нахо бо мо кафила мо бояд часпоне. Афти подъездои бне. Канализатсия мо вайрон, якта канализатсия, 31та подъезд дар як канализатсия хуш кардагия, домбардоро кардиянд. Ҳама ҳамин домбардоро гирифтиянд дар як канализатсия. Охунуф ҳамара карда, гирехта рафтай. Анаку мо ҳар рӯз проблема дорем. Насос вайрон шуда, 3,5 ҳазор сомон дар кора, ки насоса равем соз кунем, гирем биёрем. Ҳеҷ ка пул наметия, монда шуд мардум. Мардум хона харад, ки пули насос соз кунад. Шикояти сокинон дар ҳолест, ки ширкатҳои бинокор мушкилро ба ҳамдигар рабт медиҳанд. Сокинон гуфтанд, биноҳоро ширкатҳои Рустамиён, Мовароуннаҳр, Соҳибдӯст ва ғайра бунёд карданд. Як масъули ширкати Соҳибдӯст гуфт, ки сокинони биноҳои ӯ ҳам чанд рӯз боз оби ошомиданӣ надоранд ва гӯё мушкил дар низоми обу корез аст, ки фарсуда шудааст. Вай гуфт, ширкати онҳо аз комиссияи давлатӣ гузашта ҳеҷ мушкил надорад. Дар корхонаи обу корези ноҳияи Синои пойтахт гуфтанд, аз мушкили сокинон дар ин маҳалла огоҳанд. огоҳанд, аммо нагуфтанд, чаро то ин замон ба арзи сокинон расидагӣ нашудааст. Соҳибои домо ҳама қафо кашидаста, овардиан ду та насоса, берафте нишон медум, ду насоса овардиан мондиан, мега худотон куне, 40 000 мардум якҷо дора, вай насосҳои часпона. Тарси соҳибмулкони ин баландошонаҳо аз он аст, ки бо шурӯи фасли гармо набуди оби тоза ва зиндагӣ дар таҳхонаҳои пур аз оби ифлос имкони гирифторшавии кӯдаконашонро ба бемориҳои сироятӣ бештар мекунад. Гузориши ҳамкоронамон аз Душанбе буд. Умедворем, то расидани рӯзҳои асосии наврӯзӣ мушкилоти маскунони ин баландошёнаҳо ҳал мешавад. Зимнан, бояд бигӯям, ки Радиои Озодӣ барои ҳафтаи оянда чандин гузоришҳои идонаи наврӯзӣ омода кардааст, ки боварӣ дорам, тамошо мекунед. Дар ҳоле ки Кумитаи бехатарии озуқаворӣ аз талошҳояш дар мавриди ошкору маҳви маводи ғайристандартӣ дар Тоҷикистон хабар медиҳад, сокинон ҳамоно аз роҳ ёфтани маҳсулоти пастсифат дар бозорҳо нигаронӣ мекунанд. Бо таваҷҷӯҳ ба кам нашудани шикоятҳо, ягона созмони ҷамъиятии Иттифоқи истеъмолкунандагон омода аст ройгон аз ҳаққи сокиноне, ки маводи бесифатро харидорӣ намуданд, ҳимоя кунад. Чӣ гуна, дар гузориши Бароди Юсуфӣ ва Алишер Зарифӣ тамошо мекунем. Кумитаи бехатарии озуқавории Тоҷикистон дар соли 2022 садҳо тонна маводи ғизоии пастсифат ва муҳлати истифодааш гузаштаро ошкор ва нобуд сохтааст. Кормандони он ҳамчунин даҳҳо тонна маҳсулоти ширӣ, асосан панирҳои воридоти Русияро, ба иллати сифати паст аз марз бозпас гардонидаанд. Ҳам дар гузаргоҳҳои сарҳадӣ, ҳам дар бозорҳои истеъмолӣ мо 65 озмоишгоҳҳои дар бозорҳо дорем. Дар маҷмӯъ 239 000 зиёдтар маҳсулотҳои пастсифату маҳсулотҳое, ки ба саломатӣ зарарнок, аз чизо гирифта нобуд карда шид, қариби 240 тонн, агар тонна қатӣ бигардонем. Намояндагони ин ниҳод бовар доранд, ки мардум ва ҷомеаро аз хӯроквории хатарнок эмин медоранд, аммо сокинон мегӯянд, моли вайроншуда ва пастсифат дар бозору фурӯшгоҳҳо кам нест. Магазино бисёра мери, инами тортам рафтим, торт харид, мисол, дидум, ами мисол, як ҳафта гузаштагӣ аз срок ами истода торт, лекин нагирифтум. Бо бисёр вақт молочный ҳоя мебинум, бисёр ами ҳамаш сифатш гузаштагӣ. Ами вақте ки молочный сифатш мегузара, муҳлатш мегузара, болош вай мешада, хел не, хеле вай варам мекунад. Мебинум, сразу срока мебинум, оста ҷош намемонам дига. Бархилофи Маъруфҷон, ки намехоҳад ба ин вазъият дахолат кунад, шаҳрвандони зиёданд, ки ба дидани маҳсулоти пастсифат ва кӯҳнашуда ба созмони ҷамъиятии Иттифоқи истеъмолкунандагон муроҷиат мекунанд. Дар соли сипаригашта ба Иттифоқи истеъмолкунандагон ҳамагӣ 156 нафар истеъмолкунанда муроҷиат карданд бо муаммоҳои гуногун, мушкилиҳои гуногун, ки ҳуқуқашон вайрон шуда буд, ва аз ин адад истеъмолкунандагон 32 нафар тариқи хаттӣ муроҷиат карда буданд, 84 нафар бо роҳи электронӣ, яъне сомонаи расмии мо истеъмол.тж ва почтаи электронӣ. Тоҷирону масъулони бозорҳо мегӯянд, назорати сифати маҳсулот ва санҷиши муҳлати масрафи он ҳамарӯза дар мадди назари онҳост. Мо иҷа духтурои санҷишӣ дорем, ай санҷиш мегзаронанд борои мора, маҳсулотҳои мора, ба мо ба фурӯш мебурорем. Борои мо тозае, ҳамаш ҷавобгӯе ба тозагӣ, ҳамаш мо риоя мекунем. Ҳаст, хеле ҳодисаҳо мешаванд, ки аз тарафи табибон ягон гӯште, ки мисол бесифат ошкор мешавад, мо ба ташхисгоҳ бурда, дар он ҷо комиссия мақсад безарар мегардонанд. Ин тариқ ҳолатҳо ҳам шудааш ҳаст, шудагӣ ҳаст. Фурӯши маҳсулоти пастсифат дар бозорҳои Тоҷикистон борҳо нигаронии сокинонро ба миён овардааст. Бо вуҷуди фаъолияти ниҳодҳое ба мисли Кумитаи бехатарии озуқаворӣ ва Тоҷикстандарт, ки ба ҷилавгирӣ аз паҳншавии маҳсулоти пастсифат кор мебаранд, танқидҳо аз вуҷуди маҳсулоти ғайристандартӣ дар бозорҳои кишвар пайваста садо медиҳанд. Барномаро идома медиҳем ва нигоҳе меандозем ба ҳамкориҳои фарҳангиву адабии Тоҷикистону Ӯзбекистон, ки баъди омадани раиси ҷумҳур Шавкат Мирзиёев ба қудрат то куҷо рушд карданд. Оё тоҷикони Ӯзбекистон ба қадри кофӣ мактаб ба забони тоҷикӣ доранд ва ё баръакс, то чӣ ҳад барои узбекҳои Тоҷикистон шароити таҳсил бо забони модариашон фароҳам шудааст? Ҳамкорони мо дар барномаи Гапи озоди ин ҳафта Амина Шарофиддинова, адиби муқими Самарқанд, ва Абдуқодири Рустам, адиби шинохтаи тоҷикро даъват карданд ва порчае аз онро ҳамроҳ мебинем. Чаро мо ҳамкориҳои пешинаро барқарор накунем? Ина, масалан, Агарчи як метроро ба номи Мирзо Турсунзода гузоштанд, баъзе ҷашнвораҳои ҳамин намояндагони адабиёти моро гузаронданд, ин ҳалкунанда нест. Мо бисёр корҳоро бояд кунем, ки масъалаҳо ҳал шаванд. Ҷаноби Абдуқодир Рустам, шумо ҳамчун адиби тоҷик боре дар ҳамин гуна маъракаҳои адабию фарҳангӣ дар Ӯзбекистон ё дар Тоҷикистон ширкат доштед, даъват шуда будед? На, на, аслан. Шумо ба ҳарфое ки хонум Шарофиддинова мегӯянд назаратон чи аст? Воқеан дар давраи Мирзиёев ҳамкориҳо хеле рушд дар ҳоли рушд ҳастанд, ҳам дар замини адабӣ, ҳам таълиму парвариш, маориф ва инҳо, назаратон чи аст? Бубинед, вақте ки дар мавриди рушд ва ҳамкориҳои фарҳангию адабӣ ҳарф мезанем, инҷо танҳо ҳарфи сарони давлат нест. Мирзиёев он чӣ ки аз дасташ меомад кард, яъне майдонро боз кард, деворҳоро бардошт. Дигар он тараф ба ҳиммати зиёиён ва худи тоҷикони Ӯзбекистон марбут аст. Бинандагони азиз, барномаи Гапи Озод фардо соати 14 ба вақти Душанбе ва соати 12 ба вақти Москав дар ҳамин канали Озодӣ Видео дар Ютуб, вебсайти озодӣ.орг ва саҳифаи Радиои Озодӣ дар Фейсбук нашр мешавад. Қаҳрамони гузориши навбатии мо Фирӯза Амирӣ аст, ки баъди ба сари қудрат омадани Толибон дар Афғонистон моҳи августи соли 2021 ватанашро тарк кард. Ӯву писараш дар шаҳри Норсбору сарпаноҳ ёфтанд. Фирӯза ба зудӣ тавонист бо ёрии ҷомеаи маҳаллӣ дар мактаби ин ҷо ҳамчун омӯзгори кӯмакрасон ба кор қабул шавад. Хиромон Бақозода гузориши Садои Амрикоро пешкаш мекунад. Августи соли 2021 вақте Толибон ба сари қудрат омаданд, Фирӯза Амирӣ яке аз ҳазорҳо сокини Афғонистон буд, ки ҳамроҳ бо писари 7-солаш ин кишварро тарк кард. Амирӣ мегӯяд, вақте январи соли 2022 ба иёлати Массачусет, шаҳри Норсборо расид, аслан намедонист, ки ҷомеаи маҳаллӣ ӯро гарм пазироӣ хоҳанд кард. خوشبختانه همراه یک تیم من معرفی شدم که اینا یک تیم خانما هستن. البته از هر نگاه مرم کاری کردن. به امیری گروه با نام یاوران محله کمک کرد که در نزد یک کلیسای نورسبارو عمل می کند. Мо бо аҳли ҷомеаамон ҳамсӯҳбат шудему дӯстонамонро ҷалб кардем ва ҳамин гуна мардуми зиёде аз Норсбороу омодаи кӯмак шуд. Ҳамин гурӯҳ ба Амириву писараш кӯмак кард, ки хонае барои зиндагӣ, мактабе барои таҳсили писараш, мактаби ронандагӣ ва ҳам ҷои омӯзиши забон пайдо кунад. Бархе Фирӯзаро мухтасар Роза меноманд. Started to take English lessons, individual English lessons with Роз дарси англисӣ мегирад. Бо ду зане аз тими мо дарсҳои хусусии англисӣ мехонад, ҳафтаи ду бор. Яке як рӯз ва дигаре рӯзи дигар омада ба Роз дарси англисӣ медиҳанд. Як нафари дигар дар пайдо кардани кор ба ӯ кӯмак кардааст. on her resume to get her employment. Аввалин ҷои кори Фирӯза Амирӣ фурӯшгоҳи Мейсис буд, вале каме нагузашта бо ёрии ёварони маҳалла коре ки мехост пайдо карданд. Fortunately, we had a teacher on our team who teaches. Хушбахтона, дар тими мо як омӯзгори синфҳои болоӣ ҳам ҳаст ва ӯ тавонист, ки барои Роз дар мактабаш вазифаи ёвари омӯзгорро пайдо кунад. At Algonquin High School. Амирӣ, ки дар Афғонистон омӯзгори мактаби миёна буд, мегӯяд, агар ӯ ҳоло дар он ҷо буд, наметавонист ба кораш идома диҳад, чун Толибон дарсу таҳсили занону духтаронро манъ кардаанд. یک گپ واضح است، مثل خانمای دیگه که فعلا در خانه شیشتن، خانه نشین شدن، مثل اونا هم من همچنان در خانه می شیشتم. مادر من معلم بود، خواهر من معلم. امیری میگوید هرچند از کوچیدنش به امریکا بسیار شاد است، یک پاره دلش همیشه به خانوادهش در افغانستان خواهد ماند. Гузоришро Мирзонаби Холиқзод тақдим кард. Ва имрӯз додгоҳи ноҳияи Ленини Бишкек шикояти Вазорати фарҳанг, иттилоот, варзиш ва сиёсати ҷавонони Қирғизистон дар бораи қатъ кардани кори Азаттик Медиа, бахши қирғизии Радиои Озодиро дар ин кишвар ба баррасӣ гирифт. Дар ҷараёни мурофиа намояндагони Вазорати фарҳанг дархост карданд, гузориши видеоӣ дар бораи марзи Қирғизистон бо Тоҷикистон аз нав ташхис шавад. Дар натиҷа додрас мурофиаро ба 24 март мавқуф гузошт. Бо сипосу ба шумо, бинандагони азиз, ки то ин лаҳзаи барнома моро тамошо кардед. Дар ин сонияҳо барномаи Ахбори Озодиро ба поён мебарем. Фаромӯш накунед, ки дар пеш мо барномаҳои дигар низ дорем дар ҳафтаи нав ва шуморо мунтазир хоҳем буд. То он дам худро эҳтиёт кунед ва Худо нигаҳдоратон.